дачаҳои ҳамун министро ҳамашон дачаҳои калон доранд баранд дар дачаҳои худшон одаморо нигоҳ кунанд. ина бозкори 4 та шиде. Ҳоз ман мебинам ягон касалӣ ҳамаш касалӣ дора ина қабул накардастан Тоҷикистон. Мембрич кас суроғ надорад. Дар телевизор ай таърифам мебаранд ки шароит дорем ина. Ҳама касалӣ дора ина инҷа мошино ина ҷамъ шиде. Дар инҷа комплекси сайёҳӣ варзо. Бал инсон пур шида ина иҷораи кардастан. намедонанд ки касалиҳоро ки ҷо баранд. бародаро сахт эҳтиёт шавитон. манам инҷо дута касал омадагӣ сахт вазбин манин больници Шехбарон дара накушодост. ҷон нест гирон буро уфтост. мана ародом гашта омад обулбольница гашта омад ҷон нест. кор асёҳ қизиқӣ не худо нигоҳ дорад. мани авҳол мана инҳо 10 кас ба телефон кардост дара накушодост.